аҷоиб кемри 6 2020 сол бародаро дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. тамошо мекунем. хай бухтун айнак навуш бохабар мешавем. ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. чӣ хел ҳастен бародаро? соз ҳастен? хуб ҳастен? умедвор ҳастам ки ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен. қарор дорам дар мошинбозори душанбе, имрӯз рӯзи шанбе аст ва якчанд мошинҳои беҳтарина дар навори имрӯза омода кардам барои шуморо пешкаш мегардонам. боварӣ дорам ки бародаро навора тамошо кунен, маъқултон мешавад ва мошинои маъқулатонро дар комментария бинависонен. во пага саҳар якшанбе аст, мошин бисёр медарояд. мо албатта ки ба навор мегирем. фақат ду нафаро ки меҳмон ҳастанд дар канал обуна шавен. бародаро хоҳиш мекунам дастгирро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. лайкора бигзорен ва навора то охира тамошо мекунем. ба шумо тамошои хуб ба хон ҳастем. ба мо барори кор. ба шумо тамошои хуб. саломат бошен. худованд меҳрабон нигоҳбонатон бошад. 2020 сол бародаро кемри 6 дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. тамошо мекунем. хуб касои да маъқул мешавад. қайд мошинхар яъне бошен номраи кара мемонем, занг занем бо бештар маълумот мегирем. Европа салон шаг мегирем. салон шам як тамошо мекунем. даро отпечатки кожни салон, раснамоска, шидаги документ ҳамаш қоидави як харидор, яъне мегирем фақат номтон да мекунем, ҳайш мекунем. маромад як айпешам мегирем, тамошо кунем. абагреф 36 000 амагӣ пробег дора. старстопай, монитори калон, автоматай коробкаш. музаге хафо пеша бигирем нархи шукар мутавакки бинен шумо. ҳамин моторш доним ай бародаро. ана бензини холия. расходош бигем да 12 литр расход дора. нагай тарафан тамошош кунем. аҷоиб кемри 6 2020 сол бародаро дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. тамошо мекунем. хай бухтун айнак навуш бохабар мешавем. нақша чанд сум гуфтияка нақша? хуб 375 000 меган. номраи акара мемонем, сайш як чақчақ мекунем. бо барои шуморо бештар маълумот метавад. касое ки айноми канали Автолайф суҳбат шен. хуб номрои телефона буга камоне. номрои телефона табгумоне 900 80 2009 сол Mazda 6 бародаро. ана барои шуморо пешкаш мегардонем. касои да маъқул мешавад. хай бо номраи кам мешавад, бештар маълумот мегирем. объёми диққати ҳуҷҷат тонировкаш то моҳи ноябр. ана ҳолатҳои балоншам миёна.
салон сия даро электропакет 350 تا ایابی بچه لنوبو گرفتگی بودن ایابی مایدش بود با پیشنهایی این هم کلو نرخه 350 تا رسید автомат ҳай лепилуч кондитсионерам кор мекунад белюк аби моторуш дуай бензини холи расход 10 та 110 литр расход дорад سالش چند امرو؟ سالش چنده؟ روزی دیگر گاز بنزین خرید حدش نرخ یکشی دیگر میکنم چی نمیکنم نمیشینیم کامیرا با چی کنم علی تو هم میپرتوی اوجی همه جمع بشی زوالی اوجی ҳолмаш 80 000 меган умро акара мемонем занг бизанем бо барошатонро бештар маълумот мета ана хайдори аниқ бошен хай бо муомилаи хубани дора номери телефон абгӯ акамоне چند خبالوی ایخته 35 تا دودی ای ایما چوربیده شمکور میکنه اما صفر کنم خود رفته نشون بده номери телефон абгӯ ака و چند خبالوی میگوی اما 65 38 38 تا 38 занг мезанем бо бештар маълумот мегирем Chevrolet Spark бародаро солуш 2006 объемиш 03 08 3 цилиндра так автомат 2006 вагон навардагишона гала ҳамҷа сетошон фарқ мекунад дута электро ё қадар вафиёт монда кашиш надорад машина чота натизори ҳам бугем ҳовин актарияш солуш 2007 биш механика коробкаш дадари пеш электропакет Устр хачан сум гуфти ака? Бишам 40,000 хоб яно ҳамаш 40,000 6 7 8 6 айнаиш 8 این یک 6 دوم دو تا 6 سرپوست تاوس این 8 نه خوازه نیست ی 8 تا ё 8 4 цилиндра ис 4 цилиндра механик канцаниш кор мекунад чанд сум гуфтед сайша иша 42 та 2008 мерседес калом сола класс 2007 7 чанд объем севдай севни газам газам дора ки бензин не бензин холи салон шаняк мегирем салон шаняк тамошо кунем так
электропакет, обогрев, лифт, мултирул, ана автомат ADP плюс кондиционер кор мекунад. Люкам дорад. اینا اگه خفه هم میگیرین تماشاش کنین. این کلاس تازه خشتوه. مرسدس ها چند سوفتی اکا؟ تو 130,000 نمره کارم میمونم کادومش معقول میشه زنگ بزنی خیلی بیشتر معلومات میگیری 146,000 پرابگ автопилот мултирул хуб астамошка кага мега поставить нет 130,000 номерош 4 та 8 22 872 یعنی جا کدوم میرم میورا معقول تو میشه زنگ بزنی چخ کنی یعنی کانالی افتو لایف بو ارزونان میکنم